имоми тоҷик эшони сироҷиддин ба 5 соли зиндон маҳкум шуд. парвандаи мазкур дар додгоҳи ноҳияи исмоили сомонӣ баррасӣ шуд. сироҷиддин абдураҳмонов маъруф бо лақаби эшони сироҷиддин бо моддаи 307.3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирок ва кӯмак дар фаъолияти ҷараёни мамнӯи динии салафия гунаҳкор дониста шуд, менависад Азия Плюс бо истинод ба манба дар системаи судии шаҳри Душанбе. باید مردم زیبای تاجیکستان اطاعت امروزه پادشاه و رئیس جمهور را بکنیم. ёдрас мекунем ки аввали моҳи ноябри соли гузашта кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ эшони сироҷиддинро дар манзилаш дар маҳаллаи Зарафшони шаҳри Душанбе боздошт карданд ва ҳамроҳ бо ӯ шогирдонаш низ боздошт шуданд. من همچون داملا بودم درس میگفتم. کجا ده؟ همین دوشنبه ده. эшони сироҷиддин қаблан ба 7 соли зиндон маҳкум шуда буд. соли 2013 тибқи қонуни Ауф ба озодӣ баромад. пас аз ба озодӣ баромадан дар соли 2013 ва то ҳабсшавӣ, сироҷиддин аз роҳи сиёсии режими Раҳмон ҳамаҷониба пуштибонӣ карда ба мардум дар масоили мухталиф муроҷиат мекард. خودشانسی هن ما ملت زیبا داریم، ما پادشاه داریم، الحمدلله ما وطن داریم، ما قانون داریم. дар мусоҳиба бо таҳририяти хабарҳо Домулло Шокирхон аз шаҳри Душанбе ин вазъро чунин шарҳ дод. албатта аламовар аст ки ӯро дубора маҳкум карданд, гарчанде ки вай режими зидди исломии Раҳмонро сахт дастгирӣ мекард. дар Тоҷикистон боздошти имомхатибон ва уламои дин кайҳо боз ба як чизи маъмулӣ табдил ёфтааст. танҳо дар 3 соли охир беш аз 10 имомхатибони масҷидҳо боздошт ва маҳкум карда шуданд ки мақомот онҳоро ба ин вазифа худ таъин намуда буд ва барои мақсадҳои худ истифода мебурд онҳоро. яъне ин имомон ва хатибон дар мавъизаҳои худ ва дар хутбаҳои худ сиёсати режими зидди исломиро сафед карда мардумро ба фурӯтанӣ ва сабр даъват мекарданд. чунин ҳолатҳо бояд барои дигарон намуна бошад. новобаста аз он ки шумо чӣ қадар хизмат мекунед, як рӯз не як рӯз ин режим дер ё зуд аз шумо низ халос мешавад. бале шумо биёред дар ягон ҷо аз хотирот аз саҳобаҳо ва аз дигар шахсиятҳои вай ягон маротиба ҳазрати маъбад ягон шахсро ҳатто яҳудро номусулмон гуфт. نه не در اخیر